30 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод бинои шӯъбаи маорифи ноҳияро ки ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст, мавриди истифода қарор доданд. Ёдовар мешавем ки 20 сентябри соли 2019 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди шӯъбаи маорифи ноҳия санги асос гузошта буданд. Дар рафти корҳои сохтмонӣ 100 сокини маҳаллӣ бо кори муваққатӣ таъмин гардид. Бинои нави шӯъбаи маорифи ноҳияи Файзобод аз 3 ошёна иборат буда, дорои 15 ҳуҷраи корӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Маҷлисгоҳ 100 ҷойи нишаст дошта, дар он барои баргузории чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. атрофи иншооти тозабунёд чароғон ва сабзкорӣ шудааст, ки ба маркази ноҳия зебоӣ дучанд зам мекунад. бунёди бинои нави шӯъбаи маориф дар ноҳияи Файзобод барои кормандону мутахассисони соҳа шароити арзандаи корӣ фароҳам овард. ин иқдом барои аҳли маориф имкон медиҳад, ки фаъолияташонро мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ монда, ба рушди соҳа, баландбардоштани сифати таҳсилот ва тарбияи хонандагон саҳм гузоранд. бо шукргузорӣ аз тинҷуву осоиштагӣ, сулҳу субот ва оромиву осудаҳолӣ мо кормандони соҳаи маориф бо самимият миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. бо шарофати сиёсати хиратмандона ва ғамхориҳои пайвастаи президенти кишвар, имрӯз бинои наву замонавии шӯъбаи маорифи ноҳияи Файзобод мавриди истифода қарор гирифт. ин иқдоми созанда нишонгари таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат ба рушди соҳаи маориф, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити муносиб барои фаъолият мебошад. ин ғамхориҳои падаронаи муҳтарам пешвои муаззами миллат мо маорифчиёни ноҳияи Файзободро водор менамояд, ки баҳри таълиму тарбияи насли наврас дучанд меҳнат намуда, миннатдории кулли кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Файзободро ба пешвои муаззами миллат баён менамоем. ҳоло дар ноҳияи Файзобод 68 муассисаи таълимӣ, 1 гимназияи хусусӣ ва 4 кӯдакистон бо фарогирии зиёда аз 30 000 хонанда фаъолият дорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо шароити иншоотҳои нав ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, ба омӯзгорон ва масъулини соҳаи маориф ҷиҳати бозам баландбардоштани сифати таълим, истифодаи васеъи технологияҳои муосир, ҷалби хонандагон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносию дақиқ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. мо кормандони соҳаи маориф дар ҷараёни кору пайкорамон дар мадди аввал хизмати содиқона ба ватану меҳан ва баъдан дар баландбардоштани сатҳи таълиму тарбияи насли наврас кӯшиш ба харҷ медиҳем. фахр аз он дорем, ки имрӯз дар ватане кору фаъолият менамоем, ки аз ҷиҳати амният ва сулҳу субот дар қатори дигар давлатҳои бузурги дунё дар раддаи боло қарор дорад. имрӯз мақоми омӯзгор бахусус бонувоне, ки дар риштаҳои гуногуни ҷамъиятии кору фаъолият менамояд, рӯз аз рӯз боло рафта истодааст. ҳамаи ин натиҷаи заҳмату сиёсати хиратмандонаи сарвари кишварамон аст ва мо сокинони ин кишвари биҳиштосо аз ҷаноби олӣ шукргузорем. саъй менамоем, ки бо рисолати асили омӯзгорӣ хонандагонро чунон таълиму тарбия диҳем, ки дар оянда онҳо мутахассисони хуб ва варзида шуда ба ватану меҳани худ хизмати содиқона намоянд ва Тоҷикистони азизро гулгул шукуфон намоянд. қариб 50% кормандони шӯъбаи маорифи ноҳияи Файзободро занон ташкил медиҳанд. соли равон 22 ҷавон тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳу донишкадаҳои кишвар дохил шудаанд, ки 12 нафарашон духтарон мебошанд. дар маҷмӯъ давоми солҳои охир 305 нафар духтарони ноҳия тибқи квотаи президентӣ ба муассисаҳои олии таълимӣ дохил шудаанд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи шаҳртакиёни ноҳияи Файзобод муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии ноҳияро ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. ҳамчунин корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии ноҳия бо шароити муносиби корӣ ва таъмини техникаи лозима мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншоот аз 2 ошёна ва таххона иборат буда, дорои 15 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, ҳуҷраҳои маишӣ, таваққуфгоҳ, амбор, техникаҳои соҳавӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. сокинони ноҳияи Файзобод бо назардошти шароити фароҳамшуда ва таъмини ҷойҳои корӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипос намуданд. соли 1967
факултети забонҳои хориҷӣ шӯъбаи англисӣ донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба номи Садр Айниро хатм намудам ва то имрӯз кору фаъолият дорам. 12 сол аст ки мушовири фанни забони англисӣ кабинети методии шӯъбаи маорифи ноҳияи Файзобод кору фаъолият дорам. хурсанд аз он ҳастем ки мо соҳиби бинои нави замонавӣ гаштем. шукрона аз он мекунем ки дар чунин давлати ободу зебо зиндагӣ ба сар мебарем ва ифтихор аз он дорем ки чунин сарвари ғамхору меҳрубон дорем. собиқадори соҳаи маориф Носир Саиди 80 сола ки умри пурбаракати худро ба омӯзгории забони англисӣ бахшида имрӯз низ дар шӯъбаи маорифи ноҳия фаъолият дорад, намунаи садоқат ба касб ва фидокорӣ мебошад. зимни суҳбати самимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Носир Саид барои хизмати арзандааш дар таълиму тарбияи насли наврас изҳори сипос карданд. муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 бо номи Баҳор дар деҳаи шаҳтакёни ноҳияи Файзобод дар заминаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст. иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 50 кӯдак пешбинӣ шуда мувофиқ ба завқи кӯдакон ва ҷавобгӯи талаботи соҳа сохта шудааст. дар муассиса барои инкишофи зеҳни кӯдакон, аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити муносиб фароҳам оварда шудааст. ороиши бино ва саҳну майдони бозӣ бо сифати баланд анҷом дода шуда, рахти хоб, мизу курсӣ ва айёнату ашёи хониш мувофиқ ба завқи кӯдакону наврасон фароҳам оварда шудааст. ифтитоҳи маҳзани илму адаб Кӯдакистон орзуи деринтизори сокинони деҳаи шаҳтакиёни ноҳияи Файзобод буд. бо ташаббуси пешвои муаззами миллати мо имрӯз ин орзуи мо амалӣ гардид. мо мураббиён, омӯзгорон хеле хушнуд ҳастем ки пешвои муаззами миллати мо чун дигар соҳаҳо соҳаи маорифро дастгирӣ менамоянд. тибқи лоиҳа барои ду гурӯҳ синфхонаҳои машғулият, ҳуҷраҳои хоб ва ошхона сохта шудааст ки барои кӯдакони хуштолаи замони соҳибистиқлолӣ тӯҳфаи арзанда ба ҳисоб меравад. салом эй пешво марди худодод, бикардӣ аз сари нав кишвар обод. ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин, ба он фарзона модар ки туро зод. кӯи ватанам бӯи гули тар дорад, ҳар санги ватани доимо дар дорад. шукрона кунам ки тоҷикистони азиз монанди ҷаноби оли сарвар дорад. дар муассисаи томактабии Баҳор 13 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. хурсандӣ мо мураббиён имрӯз ҳадду канор надорад ки мо соҳиби чунин кӯдакистони зебою замонавӣ гаштем. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки нисбати мо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва мо мураббиён кӯшиш менамоем то кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, таълим ва тарбия намоем, то ки дар оянда кӯдакон номбардор ва парчамбардори давлати мо Тоҷикистон бошанд. дар расми ифтитоҳи иншооти зикршуда ба ҳамаи кӯдакон тӯҳфаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тақдим гардид ки шодию нишоти онҳоро дучанд намуд. ифтитоҳи иншооти нави соҳаи маориф барои сокинони ноҳияи Файзобод тӯҳфаи арзанда гардид ва онҳо миннатдорию самимияти хоси хешро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуданд.
ҳамчунин корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии ноҳияи Файзобод бо шароити муносиби корӣ ва таъмини техникаи лозима мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншоот аз 2 ошёна ва таххона иборат буда дорои 15 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, ҳуҷраҳои маишӣ, таваққуфгоҳ, анбор ва иншооти ёрирасон мебошад. ба иттилои масъулин, корхона дорои 17 техникаи гуногун-тамға мебошад ки барои пешбурди фаъолияти кормандони соҳа мусоидат менамояд. ҳоло дар корхона зиёда аз 60 мутахассис фаъолият менамояд. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз мо соҳиби бинои ҳозирзамон гаштем ки ин бино бо тамоми таҷҳизотҳояш муҳайё мебошад. пеш мо дар биное фаъолият мекардем ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ набуд. бо мавриди истифода қарор додани бинои нави корхонаи воҳиди давлатии хоҷагию манзилию коммуналии ноҳияи Файзобод ва баҳравар гардидан аз шароити мусоиди корӣ, мутахассисон бо ҳавасмандӣ изҳор доштанд ки ӯҳдадориҳои вазифавиашонро бо масъулияти баланд иҷро мекунанд.